тавре ки пештар хабар дода будем машваратҳои сиёсӣ миёни вазоратҳои корҳои хориҷии тоҷикистону ӯзбекистон ки рӯзи ҳафдаҳ ҳаждаҳуми декабр пешбинӣ шуда буданд аммо баргузории ин машварат бо розигии тарафҳо ба ҳафтаи оянда мавфуқ гузошта шуд як манбаъ аз ҳукумати ҷумҳурӣ дар ин бора хабар дод сабаби ба таъхир афтодани машваратҳо бештар дақиқу саҳеҳтар омода кардани рӯзномаи баррасии мавзӯъҳо дар вохӯрии муовинони вазирони корҳои хориҷии кишварҳо будааст баррасии масоили муҳиму рӯзмарраи мавриди таваҷҷуҳи тарафайн аз ҷумла масоили рушди муносибатҳо миёни душанбе ва тошканд дар бахшҳои иқтисоду тиҷорат ва нақлиёту коммуникасия хатсайрҳои ҳавопаймоӣ дар назар буда миёни ҷонибҳо ҳамчунин атрофи мушкилоти глобалии минтақаи осиёи марказӣ иттиҳоди давлатҳои мустақил вазъият дар шарқи наздик ва афғонистон табодули назар сурат мегирад чанд рӯзи охир фаъолияти дипломатии кишвар яам ба назар мерасад аз паи нақшаи вохӯрии машваратӣ бо намояндагони вазорати корҳои хориҷии ӯзбакистон масъулони ширкатҳои авоии покистон ва тоҷикистон дар шаҳри исломобод созишномаи хадамоти ҳавопаймоиро имзо карданд ҳайати тоҷикистон баробарии муҳаммад юсуф масъулини ширкати ҳавоии ин кишвар бо ҷониби покистон мавзӯи иттиҳоди хатҳои нави парвозҳои мустақим дар масири душанбе лаҳор ва душанбе исломободро баррасӣ кардаа бино ба иттилои хабаргузориҳои покистон мақомоти ширкати ҳавоии ин кишвар аз пешниҳоди ҷониби тоҷикистон истиқбол карда ва ин амрро дар тавсияи ҳамкориҳои тиҷоратӣ ва рушди ҷаҳонгардӣ муҳим арзёбӣ карданд